Шодӣ нишод ёратон бод, дӯстони гиромӣ, мухлисони футзал. Ин ҷо маҷмӯаи варзиши обӣ ва қасри тенниси пойтахт аст, ки ҳанӯз мусобиқоти аввалини КАФА байни дастаҳои мунтахаби футзал идома дорад. Ва имрӯз як рӯзи аҷибе буд, ки дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бо ҳисоби 3-1 бар Туркманистон ғалаба кард. Ва онҳое ки мехостанд, ки имрӯз Афғонистон бар Эрон ҳам гӯё ки ҷавонашро овардасту ғалаба кунад, бо ҳисоби 5-1 шикаст хӯрд ва дастаҳо шаш имтиёзӣ доранд. Яъне нагузоштанд, ки Афғонистон имрӯз бо пирӯзӣ се имтиёзи дигар бигирад ва дар садри ҷадвал қарор дошта бошад. Мо дар пешорои бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Қирғизистон ҳастем ва маҳз мо инҷо омадем, ки каме пештар ҳам бошад, ба шумо дар ин бора чанд сухане гуфта бошем. Бо ман аст Анвар Мирзоев, коршиноси футзал, ҳам футбол аст ва ҳам футболи Осиёю ҳам футболи Тоҷикистон. Хуш омадед ба барномаи То бозӣ. Фикр мекунам, ки шумо ҳам қаноатманд ҳастед, ки имсол ҳам бозиҳои дастаҳои мунтахаб дар Тошканд барои ҷоми Ассотсиатсияи кишварҳои Осиёи Марказӣ ва ҳам инҷо футзал мегузарад. Яъне ҳама ситораҳои футзалу футболи Осиёи Марказӣ бо ҳам омаданд. Бале, ман рости орзуи мо буд, ки бо тимҳои пурқуввати ҳамчун Эрон ва Ӯзбекистон бозӣ кунем, аммо онҳо намехостанд бо мо бозӣ кардан аз сабаби он ки тими мо нисбатан сустар, тимҳои мо сустар буданд. Ва мо орзу мекардем, ки ягон вақт шавад, ки мо бо онҳо бозӣ кунем ва аз ҳисоби таҷриба бо онҳо гирифтан бозиҳои хуб, бозӣ дар арсаи байналмилалӣ хубтар ва назтар бозӣ кунем. Ва ҳамин хел ҳам шуд. Бо ташаббуси КАФА ҳамин мусобиқа дар сатҳи тимҳои миллӣ ва дар сатҳи тимҳои миллии футзал ҳам шуда гузашта истодааст ва ин бисёр хурсандиовар аст. Ин орзуи деринаи ман буд, ки тимҳои пурқувваттарине, ки дар Осиёи Марказӣ бозӣ мекунанд, онҳо якҷоя сараҷамъ бошанд ва бозӣ кунанд ва мо қуввати худро дар онҷо санҷем. Ва ҳамин хел ҳам шуд, ки дар Тоҷикистон дар ҳамин соату вақт мусобиқаи футзал гузашта истодааст, ки дар он дастаҳои пурқуввате, ки чӣ ки шумо медонед, ҳам Эрон, ҳам Ӯзбекистон, ҳам ман гуфта метавонам, ки дар Осиёи Марказӣ ҳамаи тимҳое, ки дар футзал бозӣ мекунанд, онҳо як қариб ки баробар ҳастанд. Як камтар мумкин хубтар Ӯзбекистон ва Эрон бозӣ кунанд, аммо ҳамин соату вақт, чӣ ки шумо мушоҳида кардед, ҳам Афғонистон хуб бозӣ мекунад, тими мо ҳам пурқувват аст, туркманҳо ҳам як сенсатсия ҳам оварданд. Барои ҳамин ин барои мухлисони тоҷик ин як ид аст, ид аст, ки онҳо метавонанд, ки тимҳои пурқуввати Осиёи Марказӣ тамошо кунанд. Дар ҳақиқат, дӯстони гиромӣ, ин дуруст аст. Ҳоло мебинед, ки дар ин толор касе нест. Ба он хотир аст, ки баъди ҳар як бозӣ инҷо мухлисон ба берун бароварда мешаванд, то ки ин бо билет ҳаст ва ба ин ҷо бояд бо билет ворид шавам. Хуб, аз дастаи аз бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон имрӯз бо Қирғизистон чиро интизор мешавем? Ман фақат мегуфтам, ки вақте ки ҳозир тимҳое, ки ба ин ҷамъ шуданд, як аз як гурӯҳи тимҳо, онҳо аз ҳисоби он ки дастаҳои ҷавонро оварданд, онҳо барои таҷрибаомӯзӣ омаданд. Ва тими мо бошад, солҳои охир бо ин даста, бо як даста, бо ҳамин ҳайат бозӣ мекард. Ва маълум аст, ки баъд аз бозӣ, ки мо бо дастаи Туркманистон доштем, маълум аст, ки тими мо хеле ҳам тими хуб аст. Агар ки бачаҳо бо як рӯҳияи баланд агар ба бозӣ биёнд, онҳо метавонанд, ки бо ҳар як даста хуб бозӣ кунанд ва ғалаба ҳам кунанд. Мо шоҳиди ин дар бозӣ бо Туркманистон шуда будем ва ман боварӣ дорам, ки бо бозӣ бо Қирғизистон ҳам мо ҳам хеле хоҳем бозӣ кард, барои он ки дар бозӣ дар тими мо асосан бачаҳое ҷамъ шуданд, ки дар солҳои охир дар ҳамин тими миллӣ бозӣ карданд. Ва боз агар шумо мушоҳида карда бошед, як мумкин як чор ё се чор нафар ҷавононе, ки аз тимҳои Истиқлол ва Саро Компания даъват шуданд, инҳо ҳам ояндаи футзали тоҷик ҳастанд. Ва ман фикр дорам, ки ин хел мусобиқа барои онҳо як таҷрибаи хуб мешавад. Ва дар ин бозӣ мо боз як бор дигар мушоҳида мекунем, ки чӣ хел бачаҳои мо метавонанд, ки бо тимҳои пурқувват ба мисли Қирғизистон бозӣ кунанд. Ва ман ба фикри ман боварӣ дорам, ки дар ин бозӣ бо мисли бозӣ бо Туркманистон бачаҳо ба рӯҳияи баланд мебаранд ва мумкин, ман фикр дорам, ки мо ғалаба бояд кунем. Хуб, дар ҳақиқат, дӯстони гиромӣ, баъди бохти дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон аз Ӯзбекистон бо ҳисоби 4-2, бисёр ҳам хабарҳои аҷибу ғариб дар расонаҳои иҷтимоӣ ҳам пахш шуданд. Гӯё баъзе аз бозигарони мо намехостанд ба даста оянд, баъзе дигаронро, гӯем, сармураббӣ даъват накардааст. Шумо нисбати ин, гӯем, овозаҳо чиро гуфта метавонед ҳамчун мутахассис? Акнун ин хел овозаҳо дар тими миллии футболи калон ҳам ҳаст. Дар футзал ҳам ман хабар дорам, ки як ду нафар бозигароне, ки сатҳи бозишон он қадар бад нестанд, аммо онҳо ба тими миллӣ даъват нашуданд. Бо кадом сабаб, ростӣ, ман намедонам, ки сармураббӣ онҳоро барои чӣ даъват накардааст. Аммо хабар ҳаст, ки ҳамон бозигаре, ки ӯро ба тими миллӣ дар ҳамин мусобиқа даъват накард, ӯ қасам ёд кардааст, ки дигар ба тими миллӣ бозӣ намекунад. Ин, ростӣ, ман ҳамон сабаби даъват нашуданашро намедонам, мумкин сармураббӣ хубтар донад. Аммо ин дар футбол бисёр вақт мешавад, ки сармураббӣ дар тим он бозигарро намебинад ва зиёдтар дигар бозигарро мебинад. Мумкин ягон муноқиша шида бошад байни онҳо, мумкин дар ҳамин соата вақт ҳамон бозигар хуб тайёр нест. Аммо ҳамин хел овоза ман ҳам шунавида будам ва ростӣ ман намедонам, ки сабабаш дар чи аст, ки ҳамон бозигар ба тим даъват нашудааст. Хуб, ин барои он мухлисоне, ки мехоҳанд дар ин бора ҷавоби саҳеҳ дошта бошанд. Навакак ман бо сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Пайрав суҳбат доштам ва аз он кас пурсидам, ки чаро чунин овозаҳо ҳастанд дар Тоҷикистон. Албатта, имрӯз ротатсия барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон зарурат дорад ва ҷавонон ба он ҷо даъват шуданд. Танҳо як нафар, Рустам Ҳалимов, қотеан гуфтааст, ки ман ба даъвати шумо намеоям ва дар дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозӣ намекунам. Ин кори онҳо ҳаст. Барои як нафар, ду нафар, ман фикр мекунам, ки футбол равон аст, бозигарони дигар ҳастанд. Дигар бозигароне, ки ин ҷо даъват нашуданд, ҳатман дар бозиҳои интихобӣ ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон кӯмак хоҳанд расонд. Хуб, бармегардем ба бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Қирғизистон. Мо борҳо ин Қирғизистонро мағлуб кардем, аммо имрӯз сатҳи бозиҳо тамоман фарқ мекунанд. Не, ман агар мо ҳамон оморро бинем, мо бо дастаи Қирғизистон қариб ки баробар бозӣ мекунем ва нисбати мо қирғизҳо боз дар сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ бо аз мо камтар хубтар ҳам бозӣ карданд. Онҳо барои ҷои сеюм ҳам дар чемпионати Осиё бозӣ карданд. Онҳо нисбати мо хубтар ва насар даста ҳам доштанд ягон як солҳои пештар. Аммо дар ҳамин соату вақт, соату вақте ки онҳо ҳаяти худро иваз карда истодаанд, ҳамон ин дастае, ки ҳозир мебинем, бисёр бачаҳое, ки дар ин даста набуданд, онҳо даъват шуданд. Ман фикр дорам, ки онҳо барои ин, барои дар ин мусобиқа барои таҷрибаомӯзӣ омаданд. Ва дар ин бозӣ ман гуфта наметавонам, ки ҳозир як як бора мо дар ин бачаҳои онҳо ба мо ношиносанд ва мо ғалаба мекунем. Аммо шумо хайр худатон хуб мебинед, ки ман дастаи Афғонистонро ман ғайри чашмдошт мегӯям, ки ду бозиҳо ғалаба кард. Аммо медонистам, ки ин даста дастаи хуб аст. Онҳо дар чанд мусобиқаи охире, ки бо мо дар мусобиқаҳои интихобӣ буданд, онҳо бисёр хуб бозӣ карданд. Ман камтар ҳаросам доштам, ки тими мо вақте ки бо онҳо бозӣ мекард, агар шумо дар ёдтон бошад, агар бо як бозии бисёр вазмин бо ғалабаи як гол мо ҳамагӣ ғалаба карда будем. Ва ин маълум аст, ки онҳо дар хуб бозӣ мекунанд ва гуфта наметавонам, ки ҳозир бисёр бачаҳо мегӯянд, ки чӣ хел мо Афғонистон, ин бачаҳое, ки дар тими Афғонистон бозӣ мекунанд, ин аз дар тамоман дар Афғонистон зиндагӣ намекунанд. Онҳо дар Эрон ҳастанд, дар Аврупо ҳастанд, дар он ҷо бозӣ мекунанд ва барои ҳамин мусобиқа омадаанд. Онҳо сарҷамъ дар барои мусобиқа омадаанд, бозӣ мекунанд ва мераванд. Барои ҳамин ба дастаи қирғизҳо чӣ гуфта метавонам? Тими хуб аст, тиме, ки сармураббӣ хуб дорад ва мактаби хуби футзал дорад, мусобиқаҳо хуби дар даруни ҳамон мамлакати худ мегузаронанд. Ва ман фикр дорам, ки ҳамаи ҳамин омилҳо ба он меоварда мерасонанд, ки ин тим ҳамон ҷавононе, ки оварданд, метавонанд, ки дар ҳамин бозӣ ягон ҳангома ҳам кунанд. Аммо ман аз тими худам зиёдтар боварӣ дорам. Баъд аз бозӣ бо Туркманистон, шумо агар мушоҳида карда бошед, бо узбекҳо ҳам мо хуб бозӣ кардем, аммо ҳолатҳое, ки мо бояд мезадем, ҳолатҳои голзании худро истифода набурдем ва барои ҳамин ҳамин хел шуд. Аммо дар бозӣ бо туркманҳо мо ҳолатҳои худро истифода бурдем, фақат қисми якум. Дар қисми дуюм, ба фикр, камтар мо фикр кардем, кор шуд, фикр карда бо ҳисоби 4-1 буд ва туркманҳо хубтар бозӣ карданд ва барои ҳамин қисми дуюмро мо бо ҳисоби 1-0 бохтем. Ин бисёр хуб нест, аммо ба фикри ман Пайрав, сармурабби тим, мутахассиси бисёр хуб ба воя расидааст ва ӯ бачаҳоро баъд аз ҳамин бозӣ ба фикрам хубтар ва настар фаҳмонд, ки ин хел кардан мумкин нест, бояд дар ду қисми бозӣ бояд хуб бозӣ кунӣ. Бале, дар ҳақиқат ҳамин тавр ҳам ҳаст. Пайрав Воҳидов дар ин бора ҳам ба саволи мо ҷавоб гуфт, гуфт ки баъд аз ҳисоби бузург ман гуфтам ки каме барои бозиҳои оянда ҳам қувватро нигоҳ бояд дошт ва бояд шакли дигари бозиро инҷо роҳандозӣ кард, ки ин ҳам муҳофизат аст ва бачаҳоро дар ин бобат ҳам санҷид. Яъне ҳисоби 4-1 ки ин 3 имтиёз мебиёрад, ин дастовард аст. Ва бармегардем ба оне ки чун гуфтан аз Афғонистон мо чунин бозиҳоро интизор набудем ва аллакай гуфтанд ки дар он ҷо албатта бозигарони эрони табори Афғонистон ҳастанд, аммо афғонтабори Афғонистон ҳастанд. Барои ба кадом хотир? Ба хотири он ки дар Эрон аз рӯи баъзе маълумотҳо беш аз 6 миллион аҳолии афғонҳо зиндагӣ мекунанд ва он ҷо ҳам дар барномаи мактабҳо дарси футзал ҳаст ва аз он ҷо аллакай дар мактабҳои ибтидоӣ, яъне миёна, аллакай аз он ҷо футзал меомӯзанд ва ба футзал меоянд. Ва чун бозии аввали Афғонистон буд, ман гуфтам имсол гурӯҳи рӯзноманигорон будам, ман гуфтам имсол Афғонистон чемпиони Кафа мешавад, агар ба шарте ки Эронро гузарад. Имрӯз Эронро гузашта натавонистанд, вале Ӯзбекистонро бо як маҳорати бузург ҳам мағлуб карданд. Хуб, ҳоло оҳиста оҳиста футболбозон ба майдон меоянд, тақрибан вақти он наздик мешавад ки масалан бозӣ ҳам шурӯъ гардад. Яъне шумо қаноатманд ҳастед аз он ки имрӯз футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон барои бозиҳои интихобӣ маҳз омода мешаванд? Бале, ин мусобиқа бисёр як барои ҳамин тими мо як барои фаҳмидани сатҳи худ дар ҳамин соату вақт, сатҳи бозигароне ки ҷамъ шуданд, ин бисёр як дарси хуб мешавад. Яъне ки баъд аз ҳамин мусобиқа сармураббӣ метавонад ки тимро боз аз дигар, аз ҳисоби дигар бозигарони дар Тоҷикистон аз ҳисоби ки 6 даста кор бозӣ мекунад ва ду-се легионер ҳам дорем, метавонем ки тимро боз мустаҳкамтар ҳам кунем. Аммо ҳамин соату вақт ҳамин бачаҳо даъват шуданд ва ин барои сармураббӣ хуб аст ки онҳо сатҳи бозии бозигаронро месанҷад ва ман фикр дорам ки барои оянда барои ман бисёр як таҷрибавар аст. Таҷрибавар не, ман гуфтан мехоҳам ки як ҳамон бозиро бо як ҳаяҷон мунтазирам, бо тими Афғонистон мо чӣ хел бозӣ мекунем. Гарчанде ки ман медонам ки Афғонистон ягон футболи футзали ғайриоддӣ бозӣ намекунад. Онҳо як нафар дар пеш аст ва дигарҳо ба ӯ мепартоянд ва ба ҳуҷум мегузаранд ва бисёр хуб дар қафо муҳофизат мекунанд. Ягона ҳамин аст. Инро бачаҳои Эрон фаҳмиданд, сармураббии Эрон фаҳмид ва ин диде ки мо Афғонистон бой дод. Бисёр мусобиқаи хуб аст, аз ҳисобе ки шумо худ гуфтед ки 3 ё 4 даста се холӣ дорад. Ҳоло Эрон 6 имтиёз, 6 имтиёз шуд, Афғонистон 6 имтиёз, Ӯзбекистон ҳам 6. Мо 6 имтиёз ва мо овози бозӣ дорем, агар мо ҳам ғалаба кунем 6 имтиёз мешавад ва ин маънои он дорад ки тимҳо қариб ки баробар ҳастанд ва барои мухлис ин бисёр хуб аст. Барои чӣ имсол Қирғизистон қадар заиф бозӣ мекунад, ҳоло имтиёзе ба даст наовардааст? Но Қирғизистон ман ростӣ намедонам, бозигароне ки пеш буданд бисёр бозигарони пурқувват буданд, но синну солашон омад, онҳо ба фикрам аз тими миллӣ ҳам рафтанд. Ин бозигароне ки ҳастанд ҷавон, маълум аст ки онҳо бозии сатҳи хуб доранд, аммо барои сатҳи бо муқобили Ӯзбекистону Эрон, Тоҷикистон бозӣ кардан камтар сустар аст. Аммо ман фикр дорам ки онҳо ҳозир дар як кунҷ ронда шудаанд ва мехоҳанд ки аз ин кунҷ буроянду камтар мухлисони худро шод кунанд ва дар бозӣ бо Тоҷикистон бо соҳибони майдон хубтар бозӣ кунанд ва барои ҳамин ҳам камтар ҳарос ҳаст аз онҳо. Ба фикр ман боз бо як дига мегӯям ки ман аз бачаҳо боварӣ дорам ки онҳо бояд хуб бозӣ кунанд. Агар ба мисли бозӣ бо туркманҳо бозӣ кунанд, бо суръати баланд, бо тӯпартоӣ ва бо ҳамон комбинатсияе ки тишодоти мураббӣ нишон додааст, агар ҳамин корро кунанд, агар ман фикр дорам мо бояд ғалаба кунем. Ман ҳам боварӣ дорам ки мо дар ин ҷо ғалаба мекунем. Албатта мизбонро тавре Анварҷон гуфтанд, мағлуб кардан дар хонааш, дар назди мухлисонаш ин шараф аст. Аммо мо ба дастаи мунтахаби Қирғизистон ин гуна имконият намедиҳем. Як чиз дигарро мехоҳам аз шумо бипурсам. Вақте ки дастаи мунтахаби асосии футболи калон бозӣ мекунад, бисёриҳо даъват ба амал меоранд ки барои чӣ мо легионерҳоро худӣ намекунем, бозигарони беҳтаринро худӣ намекунем ки дар ҳайати дастаи масалан мунтахаби футзали Тоҷикистон ё ки асосии асосии Тоҷикистон бозӣ кунад. Мушкил дар футзал чи аст? Ҳастанд легионерое, ки дар супер лигаи Тоҷикистон бозӣ мекунанд, арзандаи дар дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозӣ карданро доранд. Ин ду сабаб дорад. Сабаби асосӣ якумаш он аст, ки ҳозир мо зиёдтар аз ҳисобе ки дар футболи дарунии худамон мушкилотҳо бисёр дорем, онро ҳал карда истодаем ва вақтам намешавад, ки бо ягон легионер суҳбат кунем ва ӯро даъват кунем. Ин бисёр хуб нест. Дар ҳамин соати вақте ки ҳозир бозингарони мо камшуморанд, бозигарои хуб дар сатҳи тими миллӣ, агар барои бозӣ кардан гап занем, онҳо камшуморанд ва ба мо дар кор аст легионеро, ки тавонанд тими миллии моро пурқувват кунанд. Ва ин бисёр, шумо бинед, ки қирғизҳо аз ҳисоби он ки якду мусобиқа бо тими худашон бозӣ карданд ва фаҳмиданд, ки қувваташон бисёр намерасад, онҳо боз дусе легионер даъват карданд. Инам агар шумо мушоҳид карда бошед, ҳамин дар бозии ахирон, дар ҳамин мусобиқаи кафе, ки дар Ӯзбекистон шуда гузашт, дар Бишкек ва дар Ташкент, дар он ҷо якчанд нафар легионер аз дастаи қирғизҳо бозӣ кард. Мо ин корро намекунем ва бояд бикунем, кардан дар кор, барои он ки ман чизе ки ман гуфтам, бозигарои сатҳи баланде, ки ба тими миллӣ ёрдам бояд кунанд, онҳо камшуморанд. Ва бозигароне ҳастанд, ки ман хабар дорам, ки мехоҳанд дар чемпионати Россия, дар чемпионати Украина, дигар чемпионатҳо бозӣ мекунанд, дар бозигаро дар Гана ҳаст, бозӣ мекунанд. Онҳо мехоҳанд, ки шаҳрвандии Тоҷикистонро гиранд ва дар Тоҷикистон бозӣ кунанд, аммо бо онҳо суҳбат кардан дар кор. Бояд як, ман фикр дорам, ки бояд як шӯъбае бошад дар федератсияи футбол, ки бо ҳамин легионерое, ки майли хоҳиши бозӣ кардан доранд, бо онҳо суҳбат кунад, сатҳи онҳоро санҷад ва онҳоро даъват кунанд. Ин бисёр хуб мешавад. Дар футзал ҳам ҳамин аст. Дар футзал ҳам агар ки мо, ман фикр дорам, агар мо ду ё се нафар бозигар аз Россия ё ки аз Тоҷикистон гирем, аз Эрон гирем, дар Россия якчанд бозигарон, ман агар насл, агар мо кофтуков кунем, бозигароне ҳастанд, ки онҳо тоҷиктаборанд ва дар Россия бозӣ мекунанд, мо дар бораи онҳо хабарам надорем. Агар мо он бозигарро даъват кунем, ду-се нафар бозигар, барои мисоли зинда ман ба шумо мисол оварда, дар тими Япония дар чемпионати Осиё, дар чемпионати ҷаҳон, вақте ки дута легионер аз Бразил даъват кард, онҳо қариб ки то бозиҳои нимниҳоӣ рафтанд бо ду легионер. Мо агар даъват кунем, барои чӣ мо даъват накунем? Мо агар даъват кунем, мо хубтар мешавад, сатҳи бозӣ бозигарои мо баландтар мешавад. Ин бисёр хуб аст. Хеле хуб гуфтанд. Дар ҳақиқат, солҳои охир мо мебинем, ки дар Қирғизистон, Ӯзбекистон, ҳатто дар Озарбойҷон, дар Россия ҳам дар футзал футболбозоне пайдо мешаванд, ки аслан шаҳрвандони дигар кишварҳо ҳастанд, аз ҷумла аз Бразилия, агар дар ёд дошта бошад, дар ҳайати тими мунтахаби Россия бозӣ карданд. Дар ҷаҳони варзиш як чиз ҳаст: паспорти варзишӣ, яъне ин гуна паспортҳое ба варзишгарон дода мешавад, дар дасташон не, танҳо ба он хотир, ки онҳо дар ҳайати дастаҳо бозӣ мекунанд, ба ҳар куҷое ки рафтанд бозӣ мекунанд, вале ҳамчун шаҳрванд ин гӯем паспортро гирифта ба худ намебаранд. Ҳамин гуна агар имконият бошад, пас дар Тоҷикистон ҳам барои шаҳрванд кардани баъзе аз футболбозон, ҳам барои футзалу ҳам барои футболи калон, зарурат ҳаст, зеро ки дар пеш Ҷоми Осиё аст ва бори аввал дастаи мунтахаби асосии Тоҷикистон баро мекунад. Бале, ман якчанд борам ин масъала буд ва гуфта будам, ҳозир зиёдтар сармураббии тими миллии мо дар бораи Ҷоми Осиё гап мезананд, аммо ман фикр дорам, ки мо вазифаи асосии федератсияи футбол ва тими миллӣ, сармураббии тими миллӣ он буд, ки мо ба Ҷоми Осиё роҳхат гирифтем. Мо ба он роҳхат гирифтем ва дар он мусобиқа иштирок кардан бисёр хуб аст, аммо мо зиёдтар, ман фикр дорам, ки бояд ба бозиҳои интихобӣ чун Ҷоми ҷаҳон тайёрӣ бинем, барои он ки мо ин аз моҳи ноябр сар мешаванд, барои он ки ин мусобиқот, ин вақте ки аз бозиҳои интихобӣ сар мешавад, ин ҳамон тайёрӣ, ин ҳамон марҳилаи аввали расидани мо ба ҳамон орзуи мо, орзуи бишаш аст. Агар мо дар марҳилаи аввал, дар се марҳила мегузарад, агар ки мо дар он ноком шавем, мо ҳамон нақшае, ки мо орзу 26 карда будем, орзуи мо, ки дар соли 2026 дар чемпионати ҷаҳон бозӣ кунем, он барбод мешавад. Ва сармурабби зиёдтар бояд дар ин роҳ фикр кунад. Мо дар чемпионати Осиё баромад мекунем ва мушкилӣ надорад. Дар Ҷоми Осиё мо дар он ҷо мумкин хубам баромад кунем, аммо ҳадафи асосии мо бояд бозиҳои интихобии Ҷоми ҷаҳон бояд бошад. Ҳақ асту рост, дар ҳақиқат ҳамин тавр ҳам ҳаст. Биёед, аз футболҳои калону аз легионерҳо ба футзал бармегардем. Шаш гол задану панҷ гол аз дарвоза гирифтан, ин бисёр аст ё кам? Ин не, дар футзал ин бисёр кам нест. Дар футзал ин бисёр зур аст, барои мухлисон бисёр хуб аст. Дар че ки мушоҳида кардед шумо, дар давоми як дақиқа метавонад, ки ду ё се комбинатсия рух диҳад дар назди дарвозаи худ. Ин он шоҳид метиҳад, ки ин бозӣ бисёр шавқовар аст. Дар футбол агар як ҳолати хуби голзаниро мо дар давоми 10 дақиқа як бор агар мунтазир шавем, Дар ин дар футзал дар давоми як дақиқа 2-3 ҳолати голзанӣ мешавад. Ин бисёр зур аст ва ҳисоби 5-6 ё ки 10 мо солҳои пеш бозӣ мекардем, аз ин ҳам ҳисобҳои калон ҳам буданд. Барои ҳамин футзал як аз футболи калон ҳамон фарқ мекунад, ки ин як бозӣ че ки дӯстон мегӯянд контакт нест, зиёдтарак бо тӯб кор мекунед, зиёдтарак бояд маҳорати худро нишон диҳӣ ва бояд футболи зебо ҳам бисёр вақт аз ҳисоби техникаи бозигарам дар футзал бисёр зеб метиҳад, чӣ ки бозигарои Эрон бозӣ мекунанд, чӣ зебо. Ман ҳам мегӯям, манзури ман он буд, ки барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон 6 гол задану 5 гол аз дарвоза гирифтан ин бисёр аст. Хуб, шумо шарҳи дуруст доред, аммо ман намехоҳам, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон ин қадар бисёр гол зад. Не, ман барои бозии Тоҷикистон нагуфтам. Ман мегӯям, ки агар бозии мисол майли ҳамон бозии Эрон бо Афғонистон, бо Ӯзбекистон бозӣ кунанд, 6-5 шавад, аммо ман фикр дорам ва боварӣ дорам, ки дар ин бозӣ мо бояд, ман чӣ ки шумо пеш гуфта будам, бояд бо туркманҳо мо бисёр хуб сар кардем, оғоз кардем, 4 гол задем ва 1 гол ба дарвоза гирифтем. Бояд дуюм, дар қисми дуюм бояд ҳамин хел бояд ҳуҷум мекардем. Бозии дигарро мунтазир шудан дар кор набуд, як рӯз истироҳат ҳам буд. Барои ҳамин бояд имрӯз мо зиёдтар бояд, агар ҳолатҳои голзанӣ бошад, задан дар кор, зиёдтар задан дар кор. Барои чӣ? Барои ки рӯҳияи бачаҳо зиёдтар хубтар мешавад. Агар ки мо ба дастаи Қирғизистон ғалаба кунем, ин маъно дорад, ки мо сатҳи мо хубтару баландтар шудааст ва мо бар бозӣ бо Эрон метавонем бо боварии калон, бо Афғонистон боварии калон бироем ва ғалаба кунем. Ин бисёр хуб мешавад. Аз тарафи дигар, дӯстони гиромӣ, дар ҳолати бисёр гол задан мо имконият дорем, ки аз натиҷаи тӯбҳо аз дигар дастаҳо боло равем. Натиҷаи фарқи тӯбҳо метавонем, ки бо аз дигар дастаҳо болотар равем. Бале. Хуб, дар бораи бозигарон, масалан, бубинед, ки Сардоров вақтҳои охир хеле хуб бозӣ мекард, аллакай ӯ пешсафи нишонзанҳо аз 3 гол аз дастаи мунтахаби Тоҷикистон задааст. Ҳамин гуна Сардоровҳо дар даста, ман фикр мекунам, ки кам нестанд, аммо каманд. Не, ба мисли Сардоров Файзалӣ, бозигари сатҳи ҳамин Сардоров мо камтар дорем. Ӯ бинед, ки худаш лидер аст, як бозигаре аст, ки тимро бо худ мебарад. Дар ҳолатҳои мушкилтарин сармураббӣ ӯро ба майдон мебарорад. Ин маъно дорад, ки ӯ лидери даста аст ва мо ҳамин хел бозигар дорем ва бояд фахр кунем, ки ба мисли Файзалӣ бозигари сатҳи баланд дорем. Ӯ дар мусобиқати сатҳи байналмилалӣ бисёр хуб бозӣ мекунад ва дар ин ҷо ҳам якчанд ҷавононе ҳастанд дар тиме, ки дар ояндаи наздик ба мисли Файзалӣ хуб бозӣ мекунанд ва баъд мебинем, ки Файзалӣ бо плюс бо бачаҳои ҷавоне, ки боз сатҳашон баландтар мешаванд ва тими мо бисёр пурқувват хоҳад шуд. Хуб, шумо дарвозабон будед ва Миралим як дарвозабоне доштем, ки инҷо писараш бозӣ мекунад ва як гол ҳам зад. Бале, бале, ин бозигар Муҳаммад Шарипов аст ва писари Миралӣ Шарипов. Ва чизе ки мо медонем, ва Муҳаммад ҳам аз футболи калон оғоз карда буд. Ҳамаи бозигароне, ки ҳастанд, аз футболи калон оғоз карданд, аммо баъдтар, баъде ки фаҳмиданд, ки футзал аз онҳо аст, онҳо аст ва онҳо дар он ҷо хубтар бозӣ мекунанд, ва футзал гузаштанд. Ва Муҳаммад ҳам дар сатҳи тими миллии мо, дар тими ҷавонони мо бозӣ карда буд дар футболи калон, баъдтар ба футзал гузашт ва мебинем, ки яке аз бозигарои беҳтарини тими футзали мо аст. Ташаккур, дӯстони гиромӣ. Вақте ки ба ин толор нигоҳ мекунам, қасд мо аллакай медонем, ки дар Осиёи Марказӣ, дар Ӯзбекистон даъвои гузарондани Ҷоми Ҷаҳонро дорад, вале мо ҳам бо чунин толор метавонем Ҷоми Осиёро дар ин ҷо баргузор кунем ва то ки сатҳи футболамон боло равад. Бале, бале, Ҷоми Осиё, ман дар якчанд мусобиқа чемпионати Осиё бозӣ кардам ва дар ду мамлакате, ки мо дар он ҷо бозӣ кардем, дар Ӯзбекистон ва як мамлакати дигар буд, яке аз залҳои асосии он ба мисли ҳамин зали мо бисёр башамати хушрӯ дар Юнусобод, бисёр хушрӯ, зебо аст майдонашон. Аммо дар дуюм зале, ки мо бозӣ кардем, зали як мактаб буд ва на он қадар зали хуб буд, аммо дар он ҷо чемпионати Осиё гузашт. Барои чӣ мо накунем? Мо залҳои хуб бози сохта карда, мо тайёр кардагем. Барои ман фикр дорам, ки бояд дар ҳамин солҳои наздик мо чемпионати Осиёро гузаронем. Хуб, биёед ба бозӣ бармегардем бори дигар, ба бозии дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Қирғизистон. Имрӯз шумо чанд гол диданӣ ҳастед ё ки ба назари шумо ҳисоб чанд мешавад? Камтар мушкил хоҳад шуд барои бачаҳои мо, барое ки қирғизҳо дар ду бозии охир ба бохт дучор шудаанд ва дар ин бозӣ бар он ғалаба дар кор аст барои мухлисонашон. Аммо бачаҳои мо ҳам медонанд, ки дар ҳолати бохт онҳо наметавонанд, ки барои мубориза барои ҷои медали тилло мубориза баранд ва мушкил хоҳад шуд. Аммо ман фикр дорам, ки дар ин бозӣ мо ғалаба хоҳем кард. Мумкин фарқияти голҳо дар 3 ё 4 гол шавад, мумкин 6-2 ё ки 5-3, ҳамин хел мумкин ҳисоб шавад. Мо ғалаба мекунем. 5-1, бале, бале, мо бояд ғалаба кунем. Ман ҳам умед дорам, ки дар ин ҷо мо, дӯстони гиромӣ, метавонем бар дастаи Қирғизистон ғалаба кунем, зеро тавре гуфтем, аллакай чорумин дастае хоҳем шуд, ки бо 6 имтиёз дар садри ҷадвал қарор хоҳем гирифт. Албатта, барои Қирғизистон ба даст овардани имтиёз ягон мавқеашро дигар намекунад, зеро дар зинаи охир аст ва метавонад барои ҷойҳои дигар ишғол кунад. Мерасем ба он нуқтае, ки бигӯем, ки ҳоло чун гуфтем, аллакай чор даста агар баробар имтиёз дошта бошанд, кадоме аз инҳо ба унвони аввалин ҷоми Кафа байни дастаҳои мунтахаби футзали асосӣ мешаванд? Ман ростӣ зиёдтар боварӣ дорам, ки тими мо дар ин мусобиқа ҳамчун қаҳрамон мешавад, барои он ки мо бо Ӯзбекистон бозӣ кардем ва бохтем бозиро, аммо Ӯзбекистон баъд аз ин ба дастаи Афғонистон бохт. Ҳозир мо метавонем, ки аз ҳисоби ки ба дастаи Афғонистон ғалаба кунем ва ба дастаи Эрон насиб ғалаба кунем, метавонем, ки бо аз ҳисоби задани голҳои зиёд қаҳрамони ҳамин мусобиқа хоҳем шуд. Аммо ман боварӣ дорам, агар ки ҳамон тими миллии Эроне, ки сатҳи баланд дорад ва бозигарои хуб ҳам дорад, касбӣ дорад, агар онҳо меомаданд, бисёр мушкил буд. Аммо чизе ки мебинед, як мумкин 4 ё 5 нафар аз ҳамон бозигарҳо ҳаст ва дигарон ҷавонон ҳастанд ва ман боварӣ дорам, ки мо метавонем муқобили дастаи Эрон хуб бозӣ кунем ва ғалаба кунем. Ва ягона дастаи Афғонистон мемонад, ки ин вобаста аз сармураббӣ аст ва сармураббӣ, ба фикри ман, бозии онҳоро тамошо кард ва хулосабарорӣ мекунад. Ва ман фикр дорам, ки мо бояд ба Афғонистон ғалаба кунем, бояд, барои он ки бо кадом чизе ки набошад, дар кадом сатҳ ки набошад, аз кадом ҷое ки бозигарон ҳам набошанд, аммо ман фикр дорам, бозигарони мо хубтар ва нағзтар ҳастанд. Хуб, дӯстони гиромӣ, тавре мебинед, мутахассисон баронанд, ки имрӯз дастаи Афғонистон пурқувват аст, аммо ду бозие, ки барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон боқӣ мемонад, ин бо ҳамзабонҳои мо форсҳо аст, ҳам Афғонистону ҳам Эрон, ва дар он бозиҳое, ки тақдирсоз хоҳанд шуд. Хуб, фикр мекунам, ки дар ин лаҳзаҳо шумо лаҳзаҳои бозии Тоҷикистон Ӯзбекистонро ҳам дидед ва мо лаҳзаи дигаре дорем, ки Тоҷикистон Туркманистон, ҳама голҳо ҳам он ҷо ҷамъ омаданд. Чун аз сергапии мо монда нашавед, ман фикр мекунам, ин лаҳзаҳоро коргардони мо нишон медиҳад ва Фирӯз Бахтибеков. Ва мо боз як лаҳза таваҷҷӯҳ мекунем ба машқу тамрини дастаи мунтахаби Тоҷикистон, ки дар ин гӯша истодаанд ва онҳо ҳоло зарбаҳоро аз масофаи дур иҷро мекунанд. Биёед, як лаҳза бо онҳо мебошем, чӣ гуна бозии онҳо дуруст меравад ё ки на. Бале, ин машқи пеш аз бозӣ аст. Мо ҳам солҳои пеш ҳамин хел машқро мекардем. Ва ман дар бораи шумо гуфтед, мо тамошо кунем бозиро, ман дар бораи шумо даво довара, ки форсизабон ҳастанд онҳо, мо бо онҳо бозӣ дорем, аммо ман фикр дорам, ки дар вақти бозӣ онҳо, алалхусус ҳамон эрониҳо, дар бораи форсизабон будани мо фаромӯш мекунанд. Вақтҳои солҳои пеш, вақте ки мо заифтар будем, вақте ки мо гуфтем, ки мо як ҳолат буд, ки як бо як бозигари онҳо мо суҳбат кардем, мо хай мо форсизабон ҳастем, чи ҳастем, шумо барои чи шумо вақте ки бозигари мо камтар захмӣ шуд, шумо дар дарвоза мо гол задед? Гуфт, ки дар футбол форсизабону дигар забон нест, мо ин намефаҳмем. Барои ҳамин ҳозир мо бояд хел фикр накунем, ки онҳо форсизабон ҳастанд. Акнун мо камтар қувватамон мерасад, ки бо ин дастаҳои ба мисли Эрону Афғонистон бозӣ кунем. Ба мисли Эрон, акнун Афғонистон нав ташаккул шуда истодааст, дастаашо нав аз ки ман фикр дорам, ки бо дастаи Эрон мо бояд бо ҳам қадар пурқувват бозӣ кунем, ки як бор ҳам бошад ғалабаи бузург кунем ва Эрон фаҳмад, ки Тоҷикистон Тоҷикистон аст. Фаҳмидед, дӯстони гиромӣ, дар ҳақиқат ҳамин гуна аст ва ман ҳам умед дорам, ки мо ҳам дастаи мунтахаби Эрон ва ҳам дастаи мунтахаби Афғонистонро шикаст медиҳем ва дар маҷмӯъ ҷои аввалро мегирем. Чун гуфтам, бо Пайрав Воҳидов, сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон, суҳбат доштам, ӯ ҳам мутмаин аст. Вақте ки гуфтам, имрӯз бозӣ чӣ гуна мешавад, гуфт, дар майдон мебинед. Пас дар майдон он тарҳеро интихоб кардааст, ки он ғалабаовар буд ва мо шумо ғалабаи дастаи мунтахаби Тоҷикистонро хоҳем дид. Бо шумо будам ман, Аловиддин Буриев ва Анвар Мирзоев. Ташаккур, ки шумо ба барномаи меомадед ва ин давоми чанд лаҳза ба мухлисон чанд сухане гуфтем, ки шояд дарунаш нав ҳам буд, кӯҳна ҳам буд, аммо шуморо нигоҳ дошта тавонистем. Боқӣ ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон.